дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷонибдории сокинони ватандӯст ва соҳибкорони ҳимматбаланди маҳаллӣ ҳар гӯшаву канори Тоҷикистони соҳибистиқлол рӯзторӯз ободу зебо гардида симои тоза касб мекунад. деҳаи элоки ҷамоати деҳоти қалъаи дашти ноҳияи Файзобод низ чун як гӯшаи кишвари биҳиштосо аз ҷумлаи маҳаллаҳое мебошад, ки сокинони он ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободониву созандагиро вусъат мебахшанд. дар раванди босуръати бунёдкориҳо бо ташаббуси сокинони заҳматпешаву ватандӯси маҳаллаи Элоки боло, ки сад хоҷагиро дар бар мегирад, дар марҳилаи аввал бунёди роҳҳои байни кӯчаҳо ба таври ҳашари умумӣ шурӯъ гардид. бо ҳамин тартиб роҳ бо паҳноии 4,5 метр ва ғафсии қабати бетон 15 сантиметр ба масофаи 1321 метр бетонпӯш карда шуд. барои босифат сохтани роҳ ва солҳои тӯлонӣ истифода гардидани он техникаҳои соҳавӣ ҷалб гардида дар ҳаҷми 900 метри мукааб бетон истифода шудааст. мо ҳама вақт дастур супоришҳои ҷаноби олиро дастгирӣ мекунем. шакл шамоиле ки дар ҷаноби олия, қадри қомате ки дар ҷаноби олия дар тамоми давлат мера, мо фахр мекунем, мебинем, мегӯем шукрона мекунем ки мо намихел роҳбари ғамхор дорем. вақте ки ватана обод кардани шуди, аввал ай хонаи худро сар мекунӣ, ай гидро атрофи хона сар мекунӣ, ба деҳа сар мекунӣ, баъд мисол ҳама ҷо ки мекашид ватан мешава обод. мардуми шарафманди Элок барои 35-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз як гиребон сар бароварда ҳама софдилона ва содиқона барои диёрашон, барои деҳоташон, барои ноҳияшон, барои ҷумҳурӣ хизмати софдилона ва содиқона карданд. мо аз дастгириҳо ва ташаббуси ҷаноби олӣ бисёр миннатдорем, ки ҳамин хел пешвои хираманд ва оқил дорем. мардуми Элок ифтихор мекунанд ба муҳтарам ҷаноби олӣ ва роҳбароне ки дар ҳаминҷа содиқона барои диёрашон, ватанашон хизмат мекунанд. дар идомаи бунёдкориҳо рӯзҳои наздик се гузари дигари маҳалла бетонпӯш карда мешавад, ки корҳои тахту ҳамворнамоӣ дар ин кӯчаҳо анҷом дода шуда, аллакай як гузар барои бетонпӯш кардан пурра омода гардидааст. асосан дар раванди роҳсозӣ бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ аз ҳисоби худи сокинони деҳа дар қитъаҳои гуногун, аз ҷумла корҳои паҳну ҳамвор кардани роҳ, кандани ҷӯйборҳои канорӣ, инчунин хобонидани қубурҳои гуногун ҳаҷми обгузар бо назардошти мавсимҳои сол ба иҷро расонида шуданд. хусусан таҳкурсии роҳ бо сангу шағал ҳамвор карда шуда, дар баъзе қитъаҳо қубурҳои калонҳаҷми обпарто низ хобонида шудааст. дар фазои сулҳу амният сокинони ноҳияи Файзобод, ҷамоати қалъаи дашти деҳаи Элок тасмим гирифтанд, ки дар мадди аввал раҳҳои дохилии деҳаро ҳамвор намуда ва баъд аз он бо бетон ва ба асфалт рӯйпӯш намуданд. ин ҳама дастовардҳо шукргузорӣ аз он мекунем, ки сулҳу амният дар кишвари мо пойдор аст. ҳамчун як мутахассис амра қайд мекунем, ки ба як сифати баланд раҳҳоро ба субут расониданд. марҳалаҳои дуюм бошад, мо ҷӯйборҳои обпарто бо минтақаҳое ки дар байни канори хонаҳо мегузарад, инҳоро ҳатман ба субут мерасонем. бо ташаббус ва дастгириҳои созандаи пешвои муаззами миллат, имрӯза мардуми сарбаланди деҳаи Элок тасмим гирифтем, ки зиёда аз 1.5 километр роҳҳои дохилӣ ва ҳудуди маҳаллаи ҳамин деҳаи Элоки болоро таҳкурсӣ карда ва бетонпӯш намоем. мардуми бумии ҳамин маҳалла зиёда аз 150 сол ши дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунанд ва мо инро ба назар гирифта ва дастуру супоришҳои бевоситаи ҷаноби олиро мадди аввал гузошта, имрӯзҳо мо зиёда аз 1321 метр роҳҳои дохили маҳалларо бетонпӯш кардем ва марҳилаи якуми корҳои ободонии мо бучид, марҳилаи дуюм ва сеюми мо дар пеш истодааст, ки мо бояд ба итмом расонем. ин ҷӯйборҳои канори роҳ аст, ки мо инро ҳам ба нақша гирифтаем, ба рӯзҳои наздик корҳои инро ҳам шурӯъ менамоем. бояд гуфт, ки дар 5 маҳаллаи деҳаи Элоки ноҳияи Файзобод беш аз 5700 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд, ки бо саҳми сокинони меҳнатқарин ва шахсони ватандӯст роҳҳои он аз нав бунёд гардидааст.
ин иқдомҳои созанда ба истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар фазои сулҳу суботи кишвар бо мақсади баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум амалӣ карда шудаанд. Зеро ободии роҳҳо барои рушди иқтисодиву иҷтимоии деҳот низ заминаи мусоид фароҳам меоранд. бо назардошти ин, сокинони деҳаи Элок ҳам бо амалӣ намудани чунин ташаббусҳои созанда бо ҳисси баланди миллӣ ва ифтихори ватандорӣ барои боз ҳам ободу зебо гардидани ин гӯшаи диёри биҳишт осо саҳми назаррас мегузоранд. бо эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани тадбирҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар саросари мамлакат тадбирҳои бунёдкорӣ вусъати тоза касб карданд. дар ҳамин замина дар деҳаи Элоки ноҳияи Файзобод низ сокинон бо азму иродаи қавӣ ба бунёди роҳи ҳудуди маҳаллаҳои худ шурӯъ карданд, ки имрӯз аллакай зиёда аз 1321 метр роҳ бетонпӯш карда шудааст ва тадбирҳои ободонӣ дар марҳилаҳои баъдӣ бо суръати баланд идома меёбанд.